салом, як хабар. Сархатбонони тоҷик дар марз бо Афғонистон бо як гурӯҳи фарумиллии нашъаҷалоб воридӣ даргирӣ шуда як нафарро куштанд. Кумитаи давлатии амнияти миллӣ хабар додааст, ки як гурӯҳи 4 нафараи қочоқбари мусаллаҳи афғонистонӣ мехостааст аз тариқи ноҳияи ҳамадонӣ вориди Тоҷикистон шавад. онҳо ба амри сарҳадбонони тоҷик итоат накарда воридӣ даргирӣ шуданд. Дар натиҷа саркардаи ин гурӯҳ Муҳаммадшоин Валади миракбар кушта шуда 3 тани дигар ба ҷониби Афғонистон фирор карданд. аз ҷои ҳодиса як кадат автоматик калашников, 3 тирдон бо 87 тир ва 71 килову 900 грамм нашъаи навъи ҳашиш дарёфту мусодира шуд. Тарофаи Супер Ултра Азият Мобайл бо 60 гигабайт интернет, 600 дақиқа дар дохили шабака, 300 гигабайт интернети шабона, инчунин имкони интиқоби 1/3 суперқувват. имкони тамошову тамос ҳама дар як тарофа. пайваст шав ва аз алоқаи баландсифат баҳра бар. интернету тамоси бештар, пайваст шав ва аз алоқаи баландсифат баҳра бар. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.